салом алейкум, апаҳони азиз, хоҳарони азиз, модарони азиз. Ман Саидова Сафия, модари 5 фарзанд, дар компанияи Фаберли кор мекунам. Ҳамчунин шуморо ба кор даъват мекунам. касоне ки мехоҳанд ранги ман дар хона нишаста дар назди фарзандаконашон кор кунанд, соҳиби маошҳои беҳтарин гарданд, марҳамат ба рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран мебинед нависед. ман ҳатман ба шумо ҷавоб мегардонам. бонувони муҳтарам, ман боварӣ комил дорам, ки касоне ки бо гурӯҳи мо ҳамкорӣ мекунад, пушаймон намешавад. шумо аз ин компания фоида мебинед, залал намебинед. агар хоҳед ки бештар маълумот ба худатон гиред, марҳамат ба номерои ватсапти мо нависед. ҳатман мо ба шумо тамоми нозукиҳои корро мефаҳмонем. дар зиндагӣ ҳар як кадоми мову шумо ба худамон як орзу дорем. барои ҳавай духтаракҳои хушрӯ шанси худро аз даст надиҳед. орзуҳои худатонро амалӣ гардонед. меҳнат шараф аст. ҳар як ки мову шумо ин кор аз дастмон мебиёд. духтаракони азиз, модарони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дар паноҳи Аллоҳ таоло бошед.